салом тамошобинони телевизиони салом. Инак имрӯз барномаи қандатазан бо ман. Барои чӣ саломитон? Ман мефаҳмонам. Баъд аз оне ки Нозимҷон Юсуфзод қандаша хӯрд, сал как мазаш гурехт тамошобинони азиз. Бора ҳамин имрӯза барномаи Наврӯзия бо шумоён ман Гулбор Ғафорова мебарам. имрӯз чӣ хеле ки мебинем дар кӯчаи мо бениҳоят бисёр одамҳо, бениҳоят бисёр сайру гашт доранд, падару модаро, бовои очима момидианд. Чӣ хел шумо дурустмеча? Расо нағз, набираҳо намон мехонанд шитанба. Саломат бошед. Ҳозир мо ба назди онҳо меравем ва барномаи қандатазанро оғоз мекунем. Саломат бошед, бо мо монед. инак тамошобинони азиз, мо кора аз чӣ сар кунем? Яъне аз ки сар кунем? Ки имрӯз қандаша мехӯрад? ҳозир ман дида истодиам, ҳама кори худаш ки авора, лекин нигоҳ кунам ҳамҷоба якта такси истодааст. Ба фикрам бекорчӣ, ягон клиенташ нест, назди ҳамон баравим чӣ хел? ҳамон кора сар кунем. Ассалому алайкум. Шумо дуруст мебарам назми шумои телевизиони салом ҳозир камтар безовта кардед. Шумо номатон чӣ? Ёқубҷон. Ёқубҷон. Шумо аз куҷо Ёқубҷон? Аразоқ. Аразоқ. Шумо телевизиони барномаи салом мебинед, а? Мебинем. Кадом барномаша? Ҳама барномаш мебинам. Умма ҳозир барномаи қандатазана медонед, а? Ана мо ҳозир барномаи қандатазана ман назди шумо омадам. Якта шарт моҳай бозӣ мекунедми? Майла. Майлашми? Шумо умма такси, а? ҳамту шитед? Инҷа ҷои такси онта чӣ хел шитед ки шумо ҳамту? Агар ба ногоҳ гуфта намешавад ягонта биёдагара? Лицензия нақапар гуфтасидми? Ино такси не, не ки такси. Ана ҳамиба Ёқубҷон, ҳозир шумо ба чӣ хел шарт дидем? Осонтаришми ё вазминаша додан гиреми? Осонтариш. Ишкам чӣ хел ишкам? Ишкам сер. Серми? Так, сер бошад десерт метем. Чӣ гуфтед? Десерт. Яъне нишоло. Ама як қути нишолое мобайни як дақиқа бихӯрдимтон дакор. Чанд пул тиям? 50 сом тиди. Чанд пул? 50 сом. Мебахшидон тамошобинони азиз, нишолое ман худам мехӯрам 50 сомон бар. Ёқубҷон, арзонтар кунем? Чанд метиҳи? 10 сом метиҳам. Не, 10 сом одам нишолом хан меавад. Ширни балам. 11 сом. Ҳам буро, не, намеша. Ёқубҷон, 11 сомон 50 дирам. Намеша. Ҳайчи мана 12 сомон. Намеша. Ҳам буро, демешатинек. ва қан намебурад нишолои ҳозира ва пиши дига хел нишоло. Не, намеша. ва ҳам небе нишоло мехӯред, ҳам десерт ва ҳама чиза ва ҳам саломатитон ба навзе. Ёқубҷон як кунед. Не, намеша. Ҳайчи нархи якта клиент 15 сомон. 15 сом кам ме? 20. Ёқубҷон розӣ шавед озин худам мехӯрам. Не, баъд ҳоле қити мехӯрем аз адамам не 1 минут бе. Не, ман ва мумкин 15 секунд бихӯраму. Шумо 1 минут гуфтасиям. Не, намеша. Чӣ? инак тамошобинони азиз, Ёқубҷон имрӯз розӣ шуданд бо нархи 25 сомон як банкача нишолое хӯрдан ба. ҳолам немед. Ёқубҷон, имрӯз шумо як қути нишолое чанд пул ба мехӯрдаги? 30 сом бе. 30 сом ба? Шуд тамом. Набошад оз ман шумо 30 сомон метиҳам. Агар шумо ҳамун як қути нишолое нахӯред, агар шумо ман 50 сомон метиҳам. Ман Қуръон чанд метиҳам да вақт. Шумо хӯрдида ман шумо 30 сомон метиҳам. Шуд. Шудми? Тамом. балелишкотон бисёр будасан Ёқубҷон? Аста шудан гиред. Вай клиентон чӣ хел? Ин ҳама тамошобин. Тамошобин. Озин ёна майде. Саломат бошед. Аста кушодин. Аста кушодин. Саросема нашуда. Не оли вақт бураса кишне Ёқубҷон. Бемо. шумо кайки қошуқам ҷуба монид сони вақт мерад. Рафтимми? Рафтим. Нормальный. Ина хоидан дакор не Ёқубҷон? Ина намехоидан шумо? Чӣ хел мазаш? Мазаш чӣ хел? Мазаш нақ беплаш бо нақса. Беплаш бо вақчи, а? Бо тимбол агар 30 сомон гирид вақчи, а Ёқубҷон? Ким гирем меша. Зур. Вақт бурасто чанд сомон? Ҳозир 17 секунд гузашт. Ёқубҷон, 17 секунд нормальный. Як так. Не нас хӯред. Исми ёрдам тиям? Ёрдам тиям, қаписавшон набро. Тамом. Ёқубҷон чӣ хел?
Чхел наза. Это оба А дай бухат ми бумах морозиво там са решили. бумах, да? Я думаю, что алка. Ха. На, Йохубджон, молодец. Ҳама шукрӣ. Йохубджон, сал камтар вақт мо мичхел. 50 секунд шунде. Йохубджон, успел мекунем не? Сал, 1 минут шуд, Йохубджон. Нахурид някудига. Нахрам не? Кошқиша метидим ба нахуд. Метам. Ани каслай. Sen Afrikan ne dedin? Yahudjon, shmo evo ma nishon temna. In Yahudjon hamika harakat kardan, lekin kamtar nishonshon mond. Yahudjona. Navroz ba chi mekufte shmo Yahudjon mana? Hamı Govdin Nishon kamtar shavad. İnşallah kantar. Merojne bro Joshua. Ha, kuti chosh maydi. Mayda tarşadı merojne bro. Мороженое будет. Шо тамом, Yahudjon саломат бошед. Мой наврозотон муборак шавад. Роби кордонатят қатмой. лицензияҳо нафаҳмад, ино такси не, ино ҳам тунҷи бишитям. Йохубҷон, якчи гуфтане ки ман шумо пул ҳам нагиридам ин бозиба, лекин мо шарти бозии мо ҳамин ки шумо албатта як тӯҳфае мегирид аз номи молочной рады, ана ҳамин палочки сырные. Хӯрдагӣ мегӯм? Расо нағздед, ин лимонадки намехӯред. Шумо мумкин неку дига чизо. Амба лимонадки хӯред, ин бениҳоят нағз, молочной радост. Саломат бошед, Йохубҷон. Барори кор.